салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо созем хубем. умедворам ки ҳамат хубу сеҳатед. дӯстони азиз, баъд аз 100 сол ман нон пухтам. нонеу и фатирай, дӯстони азиз, фатир пухтам. хай мухпар надоштум. наку Фариза, наку мухпар надоштум. ба чӣ кадамша? ба вилка кадем. духовка гирифтам, некам шаварон гуфтестай ки нон напаз. ирӯз насиб иншалло қуру тоб мекунем. ина нигоҳ кунед духовка чӣ хел зурай. такшам, торшам як хеле хуш рӯ мепаза. чӣ меша? ира бинед дӯстони азиз хуча харлай тел кадая. ҳам хуча штоби блистела сайди дедам. ина михел иншалло бо мо бошед. ҳози салатча тайёр кардестам. ина пиёзша реза кардам, я об мегирам. баъдан бо у фатир ман бупаза. насиб иншалло ҳами шаварам айдар дур омадан. баъд сар мекунем, ҳамаша тайёр кардана қурутоби ба гӯшт мекунем. дӯстони азизу меҳрубон, дуюм фатирмонам пухт. бениҳоят иш ҷӯшай, ҳамеро реза мекунем. ина иҷа чакамона об кардам, салатмона тайёр кардам, гӯштмона бирён кардестам. ҳоли пиёзам медозам ша тез исинша тайёр мекунам. баъд гӯшта дар болош мемонам ба роғани ҷӯш. ин фатири бамаза. ман фақат ҳам хеле расидагӣ тайёр мекунам, ба хотире ки ҳам хушхӯрай, ҳам даравсер намекунӣ, ҳами дига жлудка дард намекуна. ба ҳамон хотири хел мекунам. қабат ҳам серуғани бадай чи даравак сер мешавам. дан мегири сер мешавӣ, мебардора мегам ку онам хеле мешава. хай салат гӯштча бардоштам, ина хеле бирён када. баъдан роғана ҷӯш када мерезем. шаварм омадагиян. оли да дастархон бишинан, баъдан тайёрак мекунем даравака ва мешинем. бисмилла гуфта сар мекунем. хай қуруд нестаю, чакай. анаку равғанша меандозем, баъд салата, баъд гӯштаи болош. анаку салата мечӯшимша. дӯстони азизу меҳрубон, дар мобайни видео бо компанияи Faberlic кадомет ки кор кардан мехоҳед, дӯстони азиз, марҳамат дар номерои болои экран буда бинависед. ё ин ки барои харидорӣ кардани ягон маҳсулот аз ҳамин компания шумо метавонед дар номерои болои экран буда бинависед. ҳатман ки равон мекунем. шумо да имрӯза хариди мо ҳастай, чиё ҳастай, ози ман нишон метиҳам. шумо да ялав бигем. як та инаи хеле гирифтам барои моҳои Фариза. аллакай шукойдак хеле бризгалка инекин вай хеле шукойдак нигоҳ резонда. баъдан мо гирифтем якта хеле футболка барои остин дароза ба якта брюк манжетдор. бениҳоят ман манжетдора нағз мебинам барои хонаро пӯшидан. бениҳоят сабукаки мулоимаки пахтагии хушрӯ. инам хеле гирифтам барои хидма. баъдан бо гирифтам дӯстони азиз духи дӯстдоштаи ман ҳами компания духи Рената динамудай. анами намудаш беҳадда ма маъқулай. кадомет ки харидорӣ карданед марҳамат бинависед. ҳози ҳами скидка рафтестай. шумодам равон мекунем иншалло ки майра ба бигем ки ба фоизи бениҳоят хуб барои хидма гирифтам. барои ҳамо метавонед ки харидорӣ кунед. бениҳоят духи хубай. кадоме ки гирифтай маҳқул шудагиай да ҳама пешниҳод мекунам. марҳамат тавсия метиҳам бугум. баъдан духтарои азиз, кадомет ки регистратсия мешавед аз рӯзи 27 феврал 27 март каталоги нави мо сар мешавад. ҳози нав бигем 10 май. инаи чизора шумо метавонед туҳфа бигиред. ҳози боша кадоме ки регистратсия мешавад харид мекунад 1500 рублей. дар Тоҷикистон бошад 250 сомонида харид мекунед. шумо соҳиби туҳфаи духи навибар.
баъдан ма гирифтам инаи влоги амазонкаро тамошо кардам. ҳамира бениҳоят вай таъриф кард. Ман иро хондагӣ набудам бугум. Дур омадам хондум, бениҳоят чизи хуб будай ва ман иро бозам бо скидка гирифтам. Чӣ хеле ки ӯ каталог видеои гузаштагӣ да гуфта будам ки мега аксия рафтестай. Анамо ай мега аксия як карта монда ҳамаи маҳсулотҳо буромад. ҳамаи маҳсулотое ки фоидаоварай барои организм. скидка кати ира гирифтам. бениҳоят скидкаи хуб, намедонам 500 рубле гирифтам, ам хеле скидка кати гирифтам. баъдан барои Фариза Рабоинаи аинаи шампун гел барои кӯдако клубничкаро гирифтам. барои Фариза, барои Элиф бо инаи хеле балзам шампун. бениҳоят мӯҳошон хуб мекунад. балзам шампун боша, шампуни холӣ боша хушро намекунад мӯҳошона. барои ҳамин ман фақат балзам шампун мегирам. баъдам бо гирифтам инаёрам ба мега аксия ба скидка гирифтам ардаша бо 590 тел барои либосҳои кӯдако. баъдам дӯстони азиз инаи сета тиёрка гирифтем барои насиб иншалло ки шаварам Тоҷикистон мераванд. иёра заказ кардагиам Тоҷикистон мебаранд ё дар Тоҷикистон ҳале чи нестай, барои ҳамон Тоҷикистон мебаранд. баъдам влоги пешинаи мадама ҳамаи венчика бугем ки нишон додам. бисёр одамо маҳқул карданд. ҳамио кадоме ки кор мекарданд гирифтанд. ҳами группаи худам будагиҳо кадоме ки кор намекунанд заказ кардан. аймо бо ина тай дига заказ шидага иёрам ҳатман ки Тоҷикистон мебаранд. инами чизо барои Тоҷикистон. марҳамат дӯстони азиз, ҳозирам вақтай пушаймон намешавед. компанияи пешрафтай бугем, компания 25 солае ки кор фаъолият кардестай. барои ҳамо ҳозирам вақтай биёед ҳамроҳи мо кор кунед, соҳиби маблағҳои пулию соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин шавед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. бениҳоят ёд кардем қурутоба. и ови нагед овои дастай, и овои ҳами салатай дӯстони азиз. барои ҳами инами хел мечошем. овошамудоза Фаризаи ма бениҳоят овои помидорро дӯст медорад. анак гӯшторо мендозем. қурутоби мо чӣ шид? Тайёр. қурутоби мо тайёр шуд. ина мехел ба мо иштиёи қурутоб. касе хурдаиста боша ба шумо ҳам иштиёи таом. то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз.